рӯзи ваҳдати миллӣ дастоварди беназири даврони истиқлолияти давлатӣ маҳсуб ёфта, ин рӯйдод дар таърихи халқи тоҷик воқеаи муҳим ва пурарзиш мебошад. дар ҳақиқат 27 июн барои ҳамаи мо шаҳрвандони хушбахти тоҷикистони соҳибистиқлол ҷашни муқаддас ва таърихӣ ба ҳисоб меравад. маҳз дар ҳамин рӯзи соли 1997 бо ташаббус ва ҷаҳду талошҳои фидокоронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мардуми ҷафокашидаи тоҷикистон ба ваҳдати комил даст ёфт ва маҳз дар ҳамин рӯз ваҳдати миллӣ ба рамзи воқеии худшиносии миллати тоҷик ва ҷавҳари фалсафаи иттиҳоду ҳамбастагии тамоми мардуми кишвар мубаддал гардид. имрӯз дар остонаи ваҳдати миллӣ, як саҳнаи тақдирсози миллат, ки ба 27 июни соли 1997 рост омада буд, истодаем. баъди ана ҳамин ваҳдати миллӣ дар ниҳоди мардум, дар қалби мардуми тоҷикистон як умед ба ояндаву ояндасозӣ пайдо шуд ва имрӯз аз баракати ваҳдати миллӣ ҳар як кӯчаву ҳар як хиёбон, ҳар як гулгаште меравӣ, ба кадом ноҳияиш сафар намекунӣ, дар он ҷо ободкориҳоро мебинӣ ва дар он ҷо тағйиротҳои куллиро аз замин то осмон мебинӣ. на танҳо инҳо ифтихори мардуми тоҷикистон, балки ифтихори сайёҳону дунёгардоне ҳастанд, ки меоянду аз чорабиниҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ дар пойтахти ватани азизамон шаҳри душанбе баргузор мешавад, ифтихор мекунанд. имрӯз тоҷикистон як мезбони чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ аст ва дар ин гуна чорабиниҳо раиси шӯрои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон вақте ки суханронӣ мекунад, ҷаҳониён аз пай сухани созандааш мераванд, қабул доранд, иҷро мекунанд ва нақшаҳои ояндасозиро дар асоси пешниҳодҳои роҳбари давлати тоҷикистон тарҳрезӣ мекунанд. ин хушбахтӣ ва барои ояндасозии давлати тоҷикистон аст. ба инобати чунин дастоварди бузурги таърихӣ мо ба марҳилае ворид гардидем, ки тоҷикистонро тамоми ҷаҳон шинохт, эътироф намуд ва имрӯзҳо ташаббусҳои сатҳи ҷаҳонии роҳбарияти олии кишвар пайваста дар созмони милали муттаҳид дастгирӣ ёфта истодаанд. маҳз аз баракати ваҳдати миллӣ халқи бонангу номуси тоҷик ба ҳам омада корҳои созандагиву ободониро вусъат бахшида истодаанд. сарҷам ҳама биёед зери шиёри ваҳдат обод то намоем, бо ҳам диёри ваҳдат, мо ташнаи амонӣ, сулҳу салоҳи кишвар, як ҷуръа об нӯшем аз чашмасори ваҳдат. имрӯз ваҳдати миллӣ як чашмасорро мемонад, ки ҳар кас аз он ба таври худ барои худ ғизои маънавие мебардорад ва барои ояндасозии худ андеша мекунад. сари сукони давлат марди ба давлат омад, бо фари ориёӣ бисёр қимат омад. дар қалби ӯ муҳаббат, дар лаб суруди ваҳдат, ваҳдатсарои миллат аз баҳри миллат омад. мо имрӯз шукри ваҳдатсарои миллата мекунем, шукри пешвои муаззами миллата мекунем, шукри ҷумҳурии офтобиро мекунем, ки ин қадар дар фазои орому осуда мардуми тоҷикистон осуда зиндагӣ дорад ва барои худ кореро анҷом медиҳад. имрӯз ваҳдати миллӣ ва таҷрибаи сулҳофарии тоҷикон, ки ҳосили талошҳои хастанопазирии сарвари муаззами миллат аст, аз ҷумлаи сабақҳои басо арзишманд аст, ки на танҳо дар кишвари маҳбубамон, балки дар сатҳи байналмилалӣ низ мавриди омӯзишу истифода қарор гирифтааст. миллати шарафманди тоҷик бори дигар ба ҷаҳониён собит намуд, ки соҳибмаърифату тамаддунофар ва сулҳдӯст буда таҷрибаи сулҳи тоҷикон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ чун падидаи нодири фарҳанги сулҳофар пазируфта шуд. назирмади сафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор.